Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шумо канали Абдуллоҳ ТВ 01 тамошо доред. Дӯстони азиз, имрӯз як-ду хабарои муҳимро ба шумо мерасонам. Бо диққат гӯш кунед, лайк ва подписатсия ва поделитсия карданро аз хотиртон набуред. Яъне хабари хуш аст, бародарони азиз. Чӣ хеле ки шумо медонед, укази президент 1126 то 30 апреля одамое ки бе документ буданд, ҳамоно метонистанд рафта худашон легализоват кунанд. То 30 апреля буд. Муддати ҳамон вақт соат тамом мешава. Гуфтем ки имрӯз боз ҳамина продлит кардан то 10 сентябра. Бародарони азиз, бародароне ки дар ҳами Российская Федератсия қарор доред, документ надоред, патент надоред, регистратсия надоред, рафта худатон легализоват кунед. Ин одамое киҳода талоқ доранд. Бо диққат гӯш кунед, бародарони азиз. Бародароне ки аз Тоҷикистон омадагиянд, дар ҳудуди Российская Федератсия қарор доранд, яъне закон нарушад кардаги нестанд, ягон административни правонарушение надоранд, ҳамон бародаромон бемалол метавонанд рафта худашон легализоват кунанд. Указ 1126 кати. Вақте Сахрова ёки кадом областида бошед, ҳамон ҷои патент медодаги ҷо меравед. Бисёр бародаромон худашонам медонанд, аз ин чиз хабар доранд, барое ки 4 моҳ давом 3 моҳ боз мисол давом дода омадааста буд. Хабар доштагистшон ана Сахрова мераванд, указ 1126 кати меспоранд. Яъне чӣ документҳо лозим мешава гуфта бисёр бародаромон мода савол метиҳанд. Бародаро, мигратсионни карта, паспорт, тамом, дигар ягон чӣ дар кор нест. Агар шумо гӯед ки сроки паспорти ман тамом шудагиянд, мақсад ман 1 сол пеш паспорти нав гирифта будам, не ки мигратсионни кӯнам 3 сол пеш омадагим ёки 1 сол пеш омадагим ҳаст, ман чӣ кор кунам гӯед, шумо метавонед ҳамон мигратсионни картаи омадагитон, яъне оригиналтон кати равед, ҳамон мигратсионни картатонро мегиред ва паспорти навтонро мегиред, меравед Сахрова худатон легализоват мекунед. Бародарони азиз, кадом одамода ҳамин закон намешава, яъне ҳамин законда мисол патент гирифта патент наметиҳанд. Одамое ки депортатсия шудагиянд, мисол чанд вақт пеш мисол фамилияшон алиш карда омадагиянд, ҳамин одамо эҳтиёт бошанд. Мисол ном фамилияшон меброяд, мумкин бромадан пас мумкин натиҳанд. Административни правонарушение доранд, 2 та 3 та агар административни правонарушение дошта бошанд, ҳамоабам наметиҳанд. Баъзе бародаромон печатҳои қалбакӣ бисёр доштанд, яъне 12 та 6 та 8 та ҳам хеле печатҳои қалбакӣ доштанд. ҳамон бародарон баъзешон гирифта натонистанд. Ба ҳар ҳол шумоам эҳтиёт бошед. Агар имкон дошта бошед, рафта консулствои Тоҷикистон муроҷиат кунед, паспорти нав гиреду баъд рафта худатон легализоват кунед. Бародарони азиз, хай бародарони азиз, ҳам хел хабари хуш буд. Рафта худатон легализоват кунед. 10 сентябра продлит кардан. Бародаро, лайк подписатсия аз хотиртон набуред. ҳамин навормона ҳамаи бародаро равон кунед. чанд хел группао вай доред, WhatsApp, Telegram доред, ҳамашро равон кунед. Бародаро, ин ба фоидаи мардуми худамонанд. Бародарони азиз, мисол чанд хел навори мара шумо расонед дигарода, он дигар бародаромон хабардор мешаванд, рафта худашон легализоват мекунанд, имрӯз соҳиби документ мешаванд. баъзе бародаромон дар комментариҳо менависанд ки ман 2020 омадагим, 2021 омадам, 2023 омадам. мегӯяд манам рафта худамон легализоват карда метонам гуфта савол метиҳанд. бале бародарони азиз, шумо ҳам рафта худатон легализоват кунед, мешавад. шумо чӣ дар кор мешава? Паспортон ва мигратсионни картатон лозим мешава. меравед худатон указ 1126 кати худатон легализоват мекунед. бародарони азиз, бародарони азиз, агар ҳамин навромон хушрӯ просмотри хуб гирад, комментариҳои хуб гирад ва лайки бисёр гирад, агар талаб бошад дар ҳамин хел наворо, ман иншаалло дар бораи рейстрам навортон мекунам. бародаро, чӣ хел аз рейстри снимат кардан дар кор, чӣ кор кардан дар кор, киҷо муроҷиат кардан дар кор, ҳама инора ман шуморо мефаҳмонам. баъд сим-карт, дар бораи сим-карта навор мекунам, дар бораи биометрия, ҳамин чизҳоро мебарорам. бародаро, агар аз тарафи шумо талаб бошад, яъне мисол ҳамин навромон шумода интересни бошад, иншаалло ман ҳаракат мекунам ба шумо навор карда хушрӯ мефаҳмонам. хай мебинем бародарони азиз, ҳамин навормон агар 100 000 просмотр гирад, 100 000 лайк мегирад ёки
как обычно 1000 تا 2000 лайк мегирам. аллоҳ нигаҳбонтон, сарбаланд бошед. Раҳмати калон.